бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино баҳри боз ҳам фароҳам овардани шароити мусоиди таълимӣ барои насли ояндасози миллат тадбирҳои муассир амалӣ гардида истодаанд. Дар асоси барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ шуъбаи маорифи ноҳияи Сино баҳри амалӣ намудани барномаи мазкур шароити нави таълимиро дар муассисаи таълимии таҳсилоти томактабии рақами 80 муҳайё намудаанд. Аз ҷумла ба хотири дар сатҳи баланд фаро гирифтани насли наврас дохили муассиса бо аёниятҳои муосири нави таълимӣ, шароити нигоҳубин ва дигар шароити лозимаи таълимӣ таъмин карда шудааст. Бинои асосии муассисаи таълимӣ аз таъмир бароварда шуда, дар саҳни муассиса гулҳои рангоранг шинонида шудааст, ки зебогии ин маконро таъмин намудаанд. Дар ин баробар дар назди муассиса айвончаҳо, ҷой барои бозии кӯдакон ва барои гузарондани машғулиятҳои мураббиён пурра аз навсозӣ карда шудааст, ки барои дар сатҳи хуб ба роҳ мондани раванди таълиму тарбия заминаи мусоид мегузорад. бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ соли охир дар соҳаи таҳсилоти томактабӣ як қатор дигаргунӣ дида мешавад. аз ҷумла бояд гуфт, ки дар асоси барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар муассисаи таълимии кӯдакистони рақами 80 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе як қатор имкониятҳои нави таълимӣ фароҳам оварда шудааст. дар асоси барномаи мазкур ва бо дастгирии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино муассисаи таълимӣ аз таъмир бароварда шудааст. айвончаҳои бозии кӯдакон, намои бинои муассиса, рахтҳои хоби кӯдакона, мизу курсичаҳо аз нав таъмин гардида, дар он имрӯз шароити хуби таълимӣ мавҷуд мебошад. дар асоси сиёсати маорифпарваронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино ва шуъбаи маорифи ноҳия давра ба давра кӯшиш карда истоданд, ки соҳаи маорифро ба сатҳи баланд бардошта, сатҳу сифати таҳсилро дар муассисаҳои таълимӣ беҳтар ва савияи дониши насли наврасро баланд бардоранд. маврид ба зикр аст, ки дар доираи барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар ин зинаи таҳсилот шароиту имконияти нави таълимӣ муҳайё карда хоҳад шуд.